гузоришҳои таҳлилӣ, гуногунии афкор, қаҳрамонҳо ва шаҳрикоршиносон. Иттилои воқеӣ ва муътамад дар барномаи дар маркази таваҷҷӯҳ. Салом алайкум, Фарзона Абдулқайс ҳастам бо шумо. Барномаи мазкур будазгири институти никоси ҷанг ва сулҳи Бритониё омода шудааст. Давоми чанд дақиқае ки дар ихтиёр дорем, дар бораи муҳимтарин масъалаи рӯз суҳбат хоҳем кард. 3 сол аст ки дар вилояти Суғд тамоми мадрасаҳо аз фаъолият бозмондаанд. Дар 8 мадраса барои ҷавононе ки мехоҳанд улуми динеро аз бар намоянд бастанд. Ҳукумат талош дорад ҷанбаи дунявияти ҷомеаи тоҷикро нигоҳ дорад, аммо ба идеаҳои коршиносон ин чораҳои сахт ва зӯровари давлат натиҷаи хубе оварда наметавонад. Гузоришро Анушервони Ёдгор идома медиҳад. Мактабҳои динӣ дар шаҳрҳои Хуҷанд, Истаравшан, Исфара, Конибодон, Панҷакент ва ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд фаъол буданд ки ҳоло фаъолияти ҳар кадоми онҳо боздошта шудааст. Бо ин вуҷуд, теъдоди ҷавононе ки мехоҳанд дар баробари маълумоти дунявӣ инчунин динӣ низ гиранд кам намешавад. Ба гуфтаи Шамсулло, як ҷавони суғдӣ, ин мамонеатҳо танҳо боиси бештар шудани нофаҳмиҳо мегардад. Аслан соҳиби савод, соҳиби дониш, соҳиби ҷаҳонбинӣ комил будани ҳар як фард хоса фарди мусулмон ки мо худро шукри худованд мусулмон меҳисобем, ин ман фикр мекунам ҳам ба манфиати худи ҳамон шахс, ҳам ба манфиати ҷамъият, ҳам ба манфиати миллат ва давлат ҳам ҳаст. Вақте ки насли ҷавони мо иқдом мекунанд барои таҳсил, барои аз худ кардани дини мубини ислом, нозукиҳои ин дин ва аз худ кардани Қуръон, вақте ки онҳо саъи кӯшиш мекунанд, онҳоро бояд дастгирӣ кард, ин иқдомро бояд пазируфт барои он ки наздик шудан ба аслияти дин. Ин албатта ба пешрафти ҷомеа мусоидат мекунад ва мардуми моро, аҳли ҷомеаро аз ҳама гуна хурофотҳо, анъанаҳои ноҷо, таассубҳо дур мебарад. Имрӯз тамоми мадрасаҳо дар сартосари кишвар баста шудаанд, ба ҷуз аз донишгоҳи исломӣ ба номи Имоми Аъзам, ки дар Душанбе фаъолият дорад. Донишкадаи мазкур то соли 2007 ҳамчун муассисаи таълимии мустақил фаъолият дошт, сипас ба вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ гузашт ва ба муассисаи таълимии давлатӣ табдил ёфт. Ба гуфтаи Муҳаммадҷон Ортиқов, коршиноси масоили дин аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, сохтмони чунин донишгоҳҳо дигар дар кишвар ба нақша гирифта нашуда аст ва ин маънои онро дорад ки ҷавонон барои гирифтани маълумоти динӣ маҳдудият пайдо мекунанд. Ман имрӯз мусобақа шудам. Президент ҳамина ташкил карда. Инҳо ифтихорнома мисол атрофи ҳамон ҳам маориф ҳам атрофи шӯрои уламои вилоят ҳам додагӣ мисол ана ҳамин меҳнат сабабаш ба. Ҳозир кун хонаҳо ба ин ташкил накунанд, ин ана ҳамин мувофиқи қонун нест, ала чанд қадар мушкилиҳо бисёр. Инҳо дигар тараф ки ҳуҷум мекунанд. Ҳукумат аз афзоиши таъсири дин ва диндорон ба ҷомеа нигарон аст. Шуруъ аз моҳи июни соли 2013 тамоми мадрасаҳо дар вилояти Суғд, ки онҷо умдатан маълумоти аввалияи диниро мегирифтанд, аз сабаби мутобиқат накардани фаъолияти оинномавӣ ба талаботҳои таълимоти миёна дар Тоҷикистон баста шудаанд. Дар кишваре ки анқариб 98% аҳолиаш мусулмон аст, ҳукумат дар мавриди муҳимияти мактабҳои динӣ ҳарф мезанад, аммо ин муассисаҳо бояд ба талабот ва меъёрҳои қонунӣ ҷавобгӯ бошанд, мегӯяд Суҳроб Рустамов, иҷрокунандаи вазифаи сардори шуъба оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мардумӣ дар ҳукумати вилояти Суғд. Воқеан ҳам дар бораи фаъолият накардани мадрасаҳое, ки дар қаламрӯи вилоят фаъолият мекарданд, бо назардошти он ки фаъолияти низомномавӣ, оинномавӣ, барномавӣ ин муассисаҳои таълими динӣ мутобиқ ба талаботҳои қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, шарту шароитҳо, вазъи ҳолати худи ҳамин муассисаҳо ба талабот ки ҷавоб намедод, онҳо боздошта шудан ва фаъолияти расмии онҳо ҳоло манъ аст. Парлумони Тоҷикистон соли 2009 қонун дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динро ба тасвиб расонд, ки таври назаррас чанд сол баъд аз қабули қонун чанд муллоҳо барои омӯзиш додани ҷавонон дар хонаҳо аз сӯи мақомот ҷаримабандӣ карда шуданд. Дар мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ фанни таърихи дин аз миён бардошта шуд, ба ҷои он фанне бо номи маърифати ислом роҳандозӣ шуд. Ин фан ҳафтаи як маротиба ва танҳо барои толибилмони синфи нӯ таълим дода мешавад, гӯяд Мирзо Олӣ Мирзо Раҳимов, намояндаи ҷавонони вилояти Суғд. Масалан, ҳамин дарси маърифати ислом, ки як соат ҷорӣ карда шудааст, барнома бисёр маҳдуд аст. Масалан, тасаввур кунед, барои шахсияти Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам 2 соат ҷудо кардан. Дар ин 2 соат шумо чӣ дастнед давори Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам? Ё барои омӯзиши Қуръон ҳам 2 соат аст. Барои мазҳаби Ҳанафӣ 4 соат аст. 34 соат дар сол ҳаст. Дар ҳафта 1 соат аст. Ин хеле кам аст. Бо ибора ба ин, масалан, руҳониёни исломӣ дар содан наметавон ин
مدرسه امام اعظم در خوجند بزرگترین از 8 مدرسه دیگر ولایت سغد محسوب میشد که در آن 70 نفر جوان پسر و 80 نفر دختر تعلیمات اسلامی میگرفتند. محصلان مدرسه ها تاکید میکنند که آموزش علوم دین در برابر علم های دنیوی در شکل گیری آداب و اخلاق و جهان بینی جوانان مساعدت میکند. فرزانه میگوید که قرآن سراپا تربیه بوده، آموزش آن جوانان را از راه بد باز میدارد. به نظر ما تربیه گرفتن جوان دختران جوانان در نزد ملاهای و بیبیاتون ها بسیار منفیت کلان دارد. از همه جهت به فکر من، از کتاب های قرآن مثلا از آخرت بخبر میشود، همه طرفه همه جهت خوب خونن، مثلا یاد گیرن، اسفاد کنن، اگر برای خودشان، برای آینده، برای نسلشان بسیار فایده کنند. قرآن سرچشمه پاکی جوانان را از راه بعد نگاه می‌دارد، تربیه می‌کند، برای راست هدایت می‌کند. کارشناسان تاکید می‌ورزند که امروز حکومت تاجیکستان تلاش دارد روند اسلامگرایی جامعه را اداره کند. از یک جانب بزرگترین مسجد را در کشور می‌سازد و از طرف دیگر برای به مسجد آمدن ممانعت سن سالی جاری می‌کند و یا ضد پوشی لباس اسلامی معرکه‌ها می‌گذراند. زنان از حقوق مسجد رفتن محروم کرده شدند. به نفرانی که غیرقانونی به آموزش دین و مذهب دست می‌زنند فشار آورده می‌شود. کارشناسان مطمئنند که چنین سیاست نامنتظم دینی و تدبیرهای محدودکننده تواند باعث افزایش ناراضگی و تندگرایی میان اهالی گردد. انوشیروان یادگار، ولایت سغد. سامیونی گرامی، این بود آن همه چیزی که میخواستیم امروز برایتان رسانیم. امیدواریم این وقت بیهوده نگذشت. برنامه مذکور بود از گرین اینستیتوت نیکوسی جنگ و صلح بریتانیا آماده شده است. و شما بودم من، فرزانه عبدالقیس. گزارش و دیگر مواد خواندنی ما را شما می توانید چون همیشگی در صفحه اینترنتی www.iwpr.net و www.kabar.asia و اینچنین صفحه ما در فیسبوک IWPR تاجیکستان دسترس نمایید. خیر، با می خواهیم در همین وقت روی همین موج و باز هم با شما درباره مهمترین مسئله روز صحبت خواهیم کرد.